маъруфулло дигаш гардонда. Ғайри маъруфулло. Тазан Изатло паҳлавони деҳаи Заркамар. Мардуми Заркамар як дастгирӣ кунед, кане як кафкӯбӣ мекунем ба ифтихори ҳами Изатло. Сомони пул. Ала нигоҳ кун, ҳалола, ала ҳалол. Тазан. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Ассалому алайкум бародаро. Имрӯз якшанбе 24 декабр. Боз деҳаи Қалъаи Навда съёмка мекунем, тамошо кунем. Беҳад стадиони хуб, стадиони хуб. Ос мерем ай пеш съёмка мекунем, тамошо мекунем бародаро. Мара боло 650 сомони пул. Буз дар замин. Ҳала ду каса биёре, ду каса. Ду касара биёрем беш. Ай ҳаму ҷош гардонда мегзарони 650 сомони пул. Қозӣ маҳкам карда изинаш кажалаши. Ки Бинёмин ҳарам бозӣ кардем, маълум мешавад. Биё ман Рамазон. Ҳайф кардан аз хӯрода буда. 500 сомай ӯ, 500 сомай хуба ҳайф кардан. 50, 650 сом. Пул. Чанд қолин дорем? Ҳама ҳами қалай навай айбия надунан, хай магарам дига нади. Айба эй бародарон. Чор қолин дига короче. Ҳоҷи Абубакр 500 сомонӣ. Аз номи акай Сафар 50 сомонӣ. Аз номи Абдухолиқ 50 сомонӣ. Аз номи Давлатбек 50 сомонӣ. Ҷамъ 650 сомонӣ пул буд. Болои ҳамин якта чори сиркаи кори калони дигар. Ала ҳаракат кун. 650 сомон якта чори сиркаи кори калон. Дам наза оли. Мусо дам наза дамун бия. Чилбра тамоман равона кунем, ҳамта қизиқ айла. Ҳами хел фасона. Замш бекунем айла. 30 кило ҳам 30 кило ра намебарад, чӣ дам хуб нест? Бис шава. Марай боло якта чори сирка 650 сомон пул. Омада истай, омада истай, ҳаракат кун. Марай боло якта чори сирка 650 сомонӣ пул. Ғайрат кунада, ғайрат. Я ҳаракат кунад. Я дастгирӣ мекунем мухлисо. Марай боло бекор. Марай боло бекор. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Марай боло бекор. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Ана ку қариб бушидеса. Қариб дамон омадеса ку. Марай боло бекор ҳавори поён ҳаракат мекунем. Якта қамчин гум шида, илтимос. Қамчини човандоза биёр ки бе қамчин ҳай карда наметавонам. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Кайф кунем. Я ҳаракат кунед, як камтари дига поён фурӯшӣ биё. Ҳавори поён ҳаракат ки чувандоз. Завқия. Не, ям буд. Вале то баҳор, то зан ба баҳор. Қабул, қабул, қабул. Ҳаракат мекунем барои боло 650 сомонӣ пул якта чори сиркаи кори калон. Маъруф буда, маъруф буд. Барои боло якта чори сирка 650 сомонӣ пул. Тезтар ҳаракат кун Маъруфло, тезтар биё. Барои боло якта чори сирка 650 сомонӣ пул. Файзобод деҳаи Элоко. Маъруфло паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Дашти Марзо, аспи бобои Ҳоҷи Ҳикматулло, асп бо номи Алендатор, қантазан Маъруфло паҳлавон. Ана ҳамин аспам фурӯшӣ будай, марҳамат. Хуш омадед. Барои боло якта чори сирка 650 сомонӣ пул. Ҳамчина биёве. Гардон дар дар дасти Сайриддин паҳлавони шаҳри Душанбе. Гардонда мегзаронем. Барои боло якта чори сирка 650 сомонӣ пул. 908 00 38 15 номерои аспи фурӯшии нав маъруф гурвар кун, номерои ҳамияй занг бизанед бародаро, кад меда дар кор боша. Номерои соҳибша. Занг бизанед, қачиш маса. О фурӯшӣ набуда ин шакл. Якта чори сирка 650 сомонӣ пул. Ҳаракат ки човандоз. Якта чори сирка 650 сомонӣ пул. Буз дар дасти Сайриддин паҳлавони шаҳри Душанбе. Барои боло бе, боло бе, боло кор, кор. Барои боло бе кор. Ҳавори поён да ҳаракат мекунӣ човандоз. 700-ш кардам накун. 50 сум дигар намешав. Ана ҷила дуд бурма, дуд шид. Мама чикор кунам? Элон қамчинора биёр. Бачаҳо боло бес илтимос. Барои боло бе кор, кор. Ҳавори поён. Ҳавори поён ҳаракат ки човандоз. Иснам биё қагу хшер. Барои боло бе кор, кор. Ҳавори поён да мепартом. Ҳаракат мекунем ҳавори поён, поён, поён. Ана ки қариб гар шидестема. Ана ҳамо палвон касе боша бизиш ҳисоб. Ҳалол. Ҳаракат мекунем барои боло. 650 сомонӣ пул буд, якта чори сирка. Аз номи Маҳмадшоҳ паҳлавон 50 сомонӣ дига. Ҷамъ 700 сомонӣ пул, якта чори сирка, якта набори кори калон дар боло. Ана ҳаракат. Қантазан Маҳмадшоҳ паҳлавони шаҳри Роғун, деҳаи Қаҳламон, деҳаи Қалаи Нав, писари бобои Ҳоҷи Амон. Хуш ба ҳолат ба ана ҳамин нангу номуси ватандориву диёрдоритон. Хуш омадед. Ҳоҷи Амонро таҳрим кун, ба бачаҳот бугӯ. Бугӯ бо бачаҳо дигаришам биёран зам кунанд ала. Ҳамин асп поён рафт ку. Ҳамин як ҳозир рафт, ҳабиб буд. Ана ҳозир ҳавори поён шаҳри Роғун. Абдулбасир паҳлавон ба аспи шаҳри Роғун, деҳаи Қалаи Нав, аспи акай Файзиддин, асп бо номи Истанбул. Қантазан акай Файзиддин паҳлавон. Як кафкӯбӣ мекунем ба ифтихори ҳамин аспи акай Файзиддин. Хуш омадед. Барои боло якта чор. Аспи кадуме дар дулуна печида мембра мега аспи гед ам дулунаи пол боло. Буда ба сари аста ки печида мембра мега аспи касе аз ам боло да. Бараф барафтум. Ҳаракат мекунем марай боло якта чори сирка, якта набор, 700 сомони пул. Ала нигоҳ ка ҳалола, ала ҳало. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Ҳамаи кор мешавад. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Исудгар. Мана ҳозир марай боло. Марай боло. Якта чори сирка, якта набор, 700 сомони пул. Ноҳияи Файзобод деҳаи Сарой. Абдуалим паҳлавон бо аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Сарой. Аспи бобои ҳоҷи Абдуҷаббор асп бо номи Лидер ҳалол кард. Қалтазан Абдуалим паҳлавон. Хуш омадед. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Ана дидӣ? Ана. Баланд гавза биёя. Ана ҳозир ҳавори поён эълон мекунем. Бозгашт аз номи мухлисҳои Абдуалим мемонем. Аз номи мухлисҳои Абдуалим ажнос мемонем. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Ширин бурмазур бурмадане? Ай боруни хебасид агар беборун нашиди. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Туруғи фурӯшӣ биё ба пеши мара ки омадан соҳиб бошад. Туруғи фурӯшӣ яки буд? Ӯ пушаймон шид чӣ бало? Аз хару ай Россия омадан, ай ки ай туруғ? Туруғ продана. Ҷеран аст бо ҷеран биё гу. Я ҷеран будам ҷаку? Ҷеран биё. Ай дашти манзур. Марай боло якта чори сирка, якта набор, 700 сомони пул буд. Ноҳияи Файзобод деҳаи Сарой Абдуалим паҳлавон бо аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Сарой аспи ҳоҷи Абдуҷаббор асп бо номи Лидер. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Илтимос дар хоки потон бимбирам, қафо безде овозон гири чихе мусулмоне шумо. Ай қалайнавиё халос дем дар сароё задем ку. Бача дар дури байрақе ба қаре намефаҳме. Поёнда ҳавори поёнда мепард. Заде света. Е бача сами одам. Се. Боло да чия? 200 сомон. سه چهار سه یه بچه هم آدم ها را فرو همه رضا در کندن و Акай Далер. Боло бекамтар. Се. Се чор. Ман ози ҳавори поён шаҳри Роғун деҳаи ҷавонӣ. Далер паҳлавон дар аспи худаш асп бо номи Кранг. Мараи боло аз номи мухлисои Абдуалим 200 сомонӣ пул буд. Ноҳияи Файзобод деҳаи Сарой. Резвон паҳлавон дар аспи падараш аспи акаи Шоҳмаҳмад асп бо номи Кенгуру ҳалол кард. Тантазан Резвон паҳлавони деҳаи Сарой. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Кадам ажнос шатие тамом. Набора те набора. Се бор эълон кард. Ягон каса як бор зиёд намекунад. Гап зиёд мешавад, гап. Гап зиёд мешавад. Хоб, ҳаракат мекунем ҳавори поён. Чӣ мемонем аз ҳоҷӣ? Чӣ дори айсу? Ҳавори поён. Ай боло, ай боло, не, айсу боло. Боло ба холи. Холи, холи не. Боз мунде тамом, тамом он шери. Баба. Э мурдаги хон. Хоб, хоб. Э ҳоҷӣ, э ту сувор шая чӣ? Теска ажноси калон мемонад. Хоб, мардак аста алиш ку ки ай поён ажноси калон мемонад. Ай поён ажноси калон мемонам, аста алиш ку бехабар намонӣ. Дам назар. Ухе накр, ту сувор ша, фақат мо мардум биз бикашанд. Иша ҳуш кунем, иша сувор ша ба худо. Биёре аспи ай Мусоро битие не бача. Мама Юсуф, аспи ҳоҷи Мусоро биёр. Хоб, аз таалиш ку мегӯм ки ай поён ажноси калон мемонад. Поён парто, поён парто. Қабул, қабул. Ҳаракат мекунем мараи боло аз номи Шамсулло паҳлавони деҳаи Орифон 1000 сомонӣ пул. Мардум боло бесе наку, биза тамошо кунем. Ҳавори поён ноҳияи Файзобод деҳаи Заркамар Иззатулло паҳлавон бо аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Заркамар аспи шодравон Бобои Неъмат, Неъмат, Бобои Насрулло асп бо номи асп бо номи Бойка. Қантазан Иззатулло паҳлавони деҳаи Заркамар. Мардуми Заркамар як дастгирӣ кунед, кане як кафкӯбӣ мекунем ба ифтихори ҳами Иззатулло. Ана човандозам мухлисӣ кунед, бо ҳамун қайдга мешикоям. Битиеша. Мараи боло аз номи Шамсулло паҳлавони деҳаи Орифон 1000 сомонӣ пул. Шомади Иззатулло паҳлавон. 1000 сомон пул. Аз номи Шамсулло паҳлавон. Марай боло аз номи Шамсулло паҳлавони деҳаи Орифон 1000 сомонӣ пул. Дар номи Ҳоҷи Афзалшоҳ 1000 сомон. Дар номи Ҳоҷи Афзалшоҳ 1000 сомонӣ пул. Я ҳаракат кунӣ 1000 сомонӣ пул дорам. Гардонда мегзаронӣ 1000 сомонӣ пул. Айзаркамар. Қиём. Гардонда мегзаронӣ. Эшон ҷонгир гирбу. Саломат бошед. Марай боло бекор. Марай боло бекор. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Марай боло бекор. Фазлиддин деҳаи Заркамар. Дар номад анами канали Файзобоҷон 200 сомонӣ пул монда. Фазлиддин, я ҳаракат кун. Бачаҳо илтимос болотар бистена ку. Хуш омадӣ раис. Акай қаноатчиҳо хуш омадед. Хуш омадед. Кашем. Ки буд он бачаи хамшидагӣ? Шилбир таваҷҷӯҳ кун ки як бори дига ай майдон хориҷит мекунад. Биз бе чилбира. Э ӯ пиёда кия? Ай ӯ пиёда кия ам бача? Э ӯ Иброҳим айби шарма надониста. И қага бемо қадам Иброҳим меге зону мекашида вай. О қизиқдорӣ ту човандозӣ буги аз асп боша. Вай чӣ ҳунар буда вай? Як кундаи сина асп мезаната як фалокат мекунӣ. Иброҳим, о Иброҳим, бас намекунӣ ҳамин корота. Э бачаи ту. Қабул. Марай боло 1000 сомонӣ пул. Аз номи Шамсулло паҳлавони деҳаи Орифон 1000 сомонӣ пул. Марай боло 1000 сомонӣ пул. Ҳавори поён ноҳияи Файзобод деҳаи Элоко. Абдуғанӣ паҳлавон бо аспи Абдуғанӣ бо аспи худаш асп бо номи Мустанг. Аспи нав муборак шава акай Абдуғанӣ. Хуш омадед. Аспи нав муборак. Biz дар дасти Сайриддин паҳлавони шаҳри Душанбе. Марай боло 1000 сомонӣ пул. Болотар бесте ҷонтуна гардам аклан охири маърака камтара қафо бесте. Бас кунед, эй бача. Бизта бикаш, бикаш, бикаш. Марай боло 1000 сомонӣ пул, пул, пул. Ҳаракат мекунем марай боло, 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 боло. Ҳоҷи Мусо, охира ки пиёда карда? Я асп сувор кунеда? Сувор ша я аси чия намефаҳмам дига. Марай боло аз номи Шамсулло паҳлавони деҳаи Орифон 1000 сомонӣ пул. Мезанатон, мезанатон акома. Biz дар дасти Далер паҳлавони шаҳри Роғун. Biz дар дасти Далер паҳлавони шаҳри Роғун. Мара боло бекор, мара боло бекор, ҳавори поён ҳай мекунем. Мара боло бекор. Пешам калонкара наги мардум фаҳманд. Боло бекор. Ҳавори поён даҳ мекунем. Ҳам седа ҳавора би. То чанде ки меравад, усулиш таваққуф мекунад. Хо, хо. Акай Фахриддин пеши мо биё пурс. Аспи акай Тоир асп бо номи Залатой ҳалол кард. Қантазан Абдубасир паҳлавон. Битеша. Марай боло 1000 сомонӣ пул, пул, пул. О, Фахриддин дар аспи раиси дод. Ин тақдири ин дафъа фақат 20 май, дар тақдири мо 10 май намедонам. Чӣ ном дора ӯ? Самурай. Фахриддин дар асп бо номи Самурай, аспи раиси дод шаҳри Роғун. Як бор таги пока ҳамҷа биё, мо худмон як солимон метиҳем, ту мусофир ё бахта мекишӣ. Шумо лугот доред, лугот. Бизда Фахриддин элма. Акай Фахриддин, акай Мирзо ва ё лугот доранд камтар, яъне макунам мо ба назар мегирем меҳнатошонро. Аз номи Шамсулло паҳлавони Орифон 1000 сомонӣ пул. Аз номи Ҳоҷи Зиёрати шаҳри Роғун якта чорисиркаи кори калон. Ҳами Тайлани акай Тайлани акай аҳад акияй бигирям аспа биёре кӯяк. Марай боло аз номи Шамсулло 1000 сомонӣ, аз номи Ҳоҷи Зиёрат якта чорисирка, аз номи Маҳмадшоҳ паҳлавон писари Ҳоҷи Амон 50 сомонӣ. Ҷамъ 1050 сомонӣ пул, якта чорисирка. Десай, ана як бор 500 сомон дем, ҳоли бо 1000 сомони дига мемонем. Ана мара ваъда карда ки ҳафтаи дига бузи сароида ман мерасам меом. Я бало када мераси миоида ака ҳоҷи Абубакр. Бизда маъруф Элок. Биз дар дасти Маъруфулло паҳлавони деҳаи Элок. Бизгараки. Якта чори сирка 1000 сомонӣ пул. Якта чори сирка 1000 сомонӣ пул. Ғайри маъруфулло дигаш гардонда. Ғайри маъруфулло. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Молодец, молодец. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Дуд шид оба. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Мана ҳозир марай боло аз номи Шамсулло паҳлавон 1000 сомонӣ пул, аз номи Маҳмадшо паҳлавон 50 сомонӣ пул, аз номи Ҳоҷи Зиёрат якта чори сиркаи кори калон. Ноҳияи Файзобод деҳаи Элоко Маъруфулло паҳлавон бо аспи аспи кия имомай? Аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Дашти Марзо, аспи акаи Хурсанд, асп бо номи Туруқ ҳалол кард. Чори ки бигӣ? Ай дасти Шамсулло паҳлавон бигӣ. Ина иҷа 50 сомонӣ пул ай Маҳмадшо. Ҳаракат. Хоб, ҳаракат мекунем ҳавори поён. Ҳаракат мекунем марай боло якта қолин. Марай боло якта қолини кори калон. Мана ҳозир ҳавори поён шаҳри Роғун деҳаи Ҷавонӣ. Хуршед Човандоз бо аспи аспи шаҳри Роғун деҳаи Ҷавонӣ, аспи шодравон бобои Вайсиддин, асп бо номи Туруқ, қантазан Хуршед паҳлавони шаҳри Роғун. Ҳаракат мекунем марай боло якта қолини кори калон. Хоб ака, вақтам ҳаворо бин. Ҳамин хиқати ҳоҷи маслиҳат кардем мо. Чӣ мега ҳамин гапи мадам? Туғри аён? Туғри аён ки гӯш ку ҳоҷӣ.